Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Муҳтарам генералҳо, афсарон ва сарбозони қувваҳои мусаллаҳ, ҳозирини гиромӣ, имрӯз аз таъсисёбии Артиши Миллии Тоҷикистони соҳибистиқлол, ки яке аз рукнҳои асосии давлатдории навини тоҷикон мебошад, 30 сол сипарӣ мегардад. Ба ин муносибат тамоми хизматчиёни ҳарбӣ ва собиқадорони қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистонро, ки таи се даҳсола ҳимояи истиқлолу озодии кишвар, ҳифзи марзу буми ватан, суботу оромӣ ва амнияти давлату ҷомеаро ҳамчун сипари боэътимод таъмин карда, дар бунёди ҷомеаи демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ саҳми басо арзишманд гузошта истоданд, самимона табрик менамоям. Қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон зодаи даврони истиқлол ва яке аз дастовардҳои муҳимтарини он ба ҳисоб рафта, аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ вазифаҳои муқаддасу пуршараф, ҳимояи соҳибихтиёрии давлат, таъмин намудани сулҳу субот, ҳифзи амнияти давлат ва ҷомеа ба дӯши онҳо гузошта шудааст. Дар ин лаҳзаҳои идона мо метавонем бо ифтихору қаноатмандӣ изҳор намоем, ки хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ дар давраҳои бисёр ҳассоси таърихи давлат ва халқи тоҷик аз уҳдаи иҷрои рисолати таърихии худ ҷавонмардона ва сарбаландона баромаданд ва ба эътимоду эҳтироми мардуми Тоҷикистон сазовор гардиданд. Бинобар ин ба ҳамаи хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, дигар сохторҳои низомӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат барои хизмати содиқона ба давлат ва халқи Тоҷикистон сипосу миннатдорӣ баён менамоям. Роҳбарияти давлат ва ҳукумати Тоҷикистон масъалаи ташкили артиши миллиро аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлол дар маркази диққати худ қарор дода буд. Зарурати ташкили артиши миллӣ ҳанӯз 9 сентябри соли 1991 дар қарори Шӯрои Олии кишвар дар бораи эъломияи истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид гардида буд. Вале вазъи ниҳоят ҳассосу душвор, мушкилиҳои солҳои аввали соҳибистиқлолӣ ва ҷанги таъмилии шаҳрвандӣ имкон надоданд, ки Тоҷикистон артиши миллии худро таъсис диҳад. Масъалаи ташкили қувваҳои мусаллаҳ дар ҷараёни баргузории иҷлосаи таърихии 16-уми Шӯрои Олӣ ба миён гузошта шуд ва 18 декабри соли 1992 фармони Раёсати Шӯрои Олӣ дар бораи таъсис додани артиши миллӣ ба имзо расид. Вақти қабули қарор дар хусуси таъсиси қувваҳои мусаллаҳ мо на вазорати мудофиа доштем, на иншооти инфрасохторӣ, на заминаи зарурии моддиву техникӣ ва на мутахассису кадрҳои касбӣ. Дар дохили Тоҷикистон ҳатто дар ягон ҷо иншооти низомӣ вуҷуд надошт. Ягон иншоот вуҷуд надошт. Шумо аҳамият дода бошед, 18 декабри соли 1992 фармоишро ман имзо кардам дар бораи таъсиси артиши миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ноябр сессияи 16-уми Шӯрои Олӣ буд. Декабр мо ба имзо расондем. Дар ҷои хушку холӣ ҳатто як камони чӯбӣ ба мо мерос намонда буд. Поёнтар меистам, мегӯям чӣ кор кардем. Мана толорро нигоҳ кунед. Ветеранҳо медонам, муқоиса карда метавонанд. Ҳукумати мамлакат бо вуҷуди мушкилоти сахту сангини иқтисодиву молиявӣ аз нахустин рӯзҳои таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ доир ба ташкили инфрасохтор ва таъсиси қисму воҳидҳои низомӣ тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ гардонид. Дар навбати аввал 23 июни соли 1993 қушунҳои хушкигар, ки асоси қувваҳои мусаллаҳро ташкил медиҳанд ва нерӯи сершумортарину пешбарандаи амалиёти ҷангӣ ба ҳисоб мераванд, таъсис дода шуданд ва аз рӯзҳои аввал барои мубориза бар зидди гурӯҳҳои зидди ҳукуматӣ, барқарорсозии сохти конститутсионӣ ва ба эътидол овардани вазъи ҳарбиву сиёсии мамлакат сафар баргардиданд. Дар ин раванд, яъне замоне ки дар кишвар ҳанӯз ҷанги шаҳрвандӣ идома дошт, мо ташкили қисми воҳидҳои ҳарбӣ, муайян намудани заминаҳои моддиву техникӣ, омода кардани афсарону сарбозони далеру шуҷоъ, дорои маҳорати баланди касбӣ ва донишу малакаи заруриро вусъат бахшидем. Дар он давра саъю талоши ҳукумати мамлакат ҳамчунин ба фароҳам овардани заминаҳои ҳуқуқӣ ва омода намудани мутахассисон ва кадрҳои баландихтисос равона карда шуд. Бо ин мақсад як қатор қонунҳои нав, аз ҷумла дар бораи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи мудофиа ва дар бораи ӯҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ қабул гардиданд ва ҳадафу вазифаҳои сохтору мақомоти дахлдори давлатӣ дар самти ташкили мудофиа ва ҳимояи кишвар муайян карда шуданд. Дар марҳалаҳои минбаъда мо дар ҳайати қувваҳои мусаллаҳи кишвар қушунҳои хушкигард, қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ, қушунҳои зудамал, ҷузъу томҳои таъиноти махсус, муассисаҳои таҳсилоти низомӣ ва қисмҳои ҳарбӣ оид ба таъминоти ҷузъу томҳоро таъсис додем. Яъне қувваҳои мусаллаҳи мо аз рӯзҳои аввали таъсисёбии худ дар муборизаҳои шадид ва набардҳои сангини ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ иштирок карда, ташаккул ва обутоб ёфтаанд. Афсарону сарбозони далеру шуҷои қувваҳои мусаллаҳ дар солҳои душвори мухолифати дохилӣ қарзи ватандорӣ ва рисолати ватандӯстонаи худро иҷро карда, дар ҷодаи барқарорсозии сохти конститутсионӣ ва ба эътидол овардани вазъият дар кишвар саҳми басо арзишманд ва таърихӣ гузоштанд. Дар робита ба ин мехоҳам махсус зикр намоям, ки ба шарофати далериву шуҷоат ва фидокориву ҷоннисориҳои хизматчиёни ҳарбӣ, фарзандони бонангу номуси ватан дар кишвар ҳокимияти қонунӣ барқарор гардида, заминаҳои устувори сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ фароҳам оварда шуданд. Бисёриҳо маълумот надоштанд. Ман дар рафти ҷаласат 2-3 соат ҷаласаи Шӯрои Олӣ мегузаронидам. Баъди он парвоз карда ман ҳамин сарҳади мо сари Осиё меомадам. Аз қисматҳои Хатлон, қисматҳое ки оромтар буд, мо даъватшавандаҳоро даъват карда дар ин ҷо сару либосу дигар ана ҳамин қувваҳои хушкигардро дар он замон дар ҳайати дар худи Вазорати корҳои дохилӣ таъсис дода будем, дар ҳамин ҷо ташкил кардем. Шоҳсутуни асосии артиши миллӣ ва қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистонро фронти халқӣ ташкил дар солҳои аввал. Ва баъдан ман истифода мегузарам, ки ҳоло мо дар кадом сатҳ қарор дорем. Яъне умуман артиши миллӣ, қувваҳои мусаллаҳ дар як даҳсола нест, садсолаҳо лозим аст, ки дар асл қувваҳои мусаллаҳ бошад, артиш бояд артиш бошад. Аз ҳама лиҳоз танҳо як сару либос не, як паради низомӣ гузаштан не, аз ҳама лиҳоз мо бояд пеш аз ҳама диққати аввалини дараҷа ба тайёр кардани кадрҳои низомӣ, ба кадрҳои дар асл низомӣ ва онҳое ки сатҳи баланди касбии низомӣ доранд, ҳарбӣ доранд. Диққати аввалин дараҷа додан мо дар кор. Қувваҳои мусаллаҳи мо дар давраҳои минбаъд низ борҳо аз имтиҳони садоқат, маҳорат ва ҷасорату мардонакӣ сарбаландона гузаштанд. Дар даврони муқовиматҳои мусаллаҳона ва мубориза бар зидди хоинону душманони миллати тоҷик ҳазорон нафар хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ қаҳрамонона ҳалок гардиданд. Давлату ҳукумат ва мардуми шарифи Тоҷикистон фидокориву ҷонбозиҳои афсарону сарбозони Шӯрои ватанро ҳаргиз фаромӯш намекунанд ва хотираи неки ҷавонмардонеро, ки барои барқарор намудани сохти конститутсионӣ, ҳимояи марзу буми ватан, Пойдории сулҳу субот ва ҳифзи зиндагии орому осоиштаи сокинони мамлакат ҷони худро нисор кардан ҳамеша пос медоранд. Маҳз ба ҳамин хотир ба мардуми шарифи Тоҷикистон, аз ҷумла ба ҷавонони кишвар, инчунин ба хизматчиёни ҳарбӣ доим таъкид менамоям, ки зираку ҳушёр бошед ва ҳаргиз фаромӯш насозед, ки фазои орому осудаи имрӯзаи мамлакат бар ивази ҷони ҳазорон нафар ҷавонмардони ватандӯсту ватанпараст ва бо нангу номуси халқи тоҷик ба даст омадааст. Ҳозирини арҷуманд, тарбияву ҷобаҷогузории кадрҳои соҳиби ихтисоси дорои маҳорати баланди касбӣ шарти асосии тақвияти иқтидори мудофиавии кишвар мебошад. Дар робита ба ин масъала мехоҳам як нуқтаи муҳимро бори дигар хотирнишон созам, ки ҳангоми таъсис додани артиши миллӣ мо шумораи зарурии афсарону мутахассисони касбӣ надошт. Бинобар ин яке аз аввалин воҳидҳои ҳарбие, ки дар ҳайати қувваҳои мусаллаҳ таъсис додем, муассисаи таълимии коллеҷи ҳарбӣ буд, ки имрӯз ҳамчун донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа фаъолият карда истодааст. Дар зарфи 30 сол муассисаҳои олии ҳарбии мамлакат ва давлатҳои пешрафтаи ҷаҳонро 5300 нафар, аз ҷумла Академияи ҳарбии хориҷи кишварро 650 нафар ҷавонони мо хатм карда, ҳоло аз байни онҳо садҳо нафар хизматчиёни ҳарбӣ дорои рутбаи олии ҳарбӣ дар вазифаҳои роҳбариву фармондеҳӣ ҷузутомҳои қувваҳои мусаллаҳ фаъолият доранд. Имрӯз дар муассисаҳои таҳсилоти ҳарбии дохил ва хориҷи кишвар боз 1500 нафар ҷавонони мо таҳсил карда истодаанд. Дар маҷмӯъ дар замони соҳибистиқлолӣ барои бо кадрҳои баландихтисос таъмин намудани артиши миллӣ, дигар сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар дар дохил ва хориҷи мамлакат беш аз 28 000 мутахассис тайёр карда шуд. 28 000 ин кори осон нест. Қобили зикр аст, ки имрӯз зиёда аз 80% афсарони қувваҳои мусаллаҳи мо афсарони касбӣ, яъне хатмкардагони донишкадаҳо ва академияҳои ҳарбӣ мебошанд. Бисёри афсарони мо 2 ва ҳатто 3 донишкадаҳои олии ҳарбии кишварҳои хориҷиро хатм карданд. Таи солҳои истиқлоли давлатӣ ҳазорҳо нафар афсарону прапорщикҳо ва сарбозони қувваҳои мусаллаҳ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ барои шуҷоату ҷасорат ва хизмати содиқона бо мукофотҳои давлатӣ ва садҳо нафар бо рутбаҳои олии ҳарбӣ сарфароз гардонида шуданд. Танҳо дар арафаи ҷашни 30-солагии таъсисёбии артиши миллӣ беш аз 700 нафар хизматчиёни қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, артиши миллӣ, дигар сохторҳои ҳимояи ҳуқуқ, афсарону сарбозон бо мукофотҳои олии давлатӣ сарфароз гардонида шуданд. Ҳифзи марзу буми кишвар аз таҳдиду хатарҳои замони нав, хусусан дар ҷаҳони пурҳаводиси муосир, таъмин намудани амнияти давлату миллат ва суботу оромии ҷомеа танҳо бо доштани қувваҳои мусаллаҳи муташаккилу тавоно ва муҷаҳҳаз бо таҷҳизоту техникаи пешрафтаи ҳарбӣ ва муҳимтар аз ҳама хизматчиёни ҳарбии ватандӯсту ватанпараст, далеру ҷасур ва содиқ ба давлат ва халқи Тоҷикистон имконпазир мебошад. Шумо медонед, дар зарфи 30 сол чӣ гуна бо хоинонам буданд. Кӯшиш мекарданд, ки Тоҷикистон побарҷо нашавад ва ҳамчун кишвари соҳиби истиқлол дар харитаи сиёсӣ арзи ҳастӣ накунад. Нақшаи аз байн бурдан, порча-порча кардани Тоҷикистонро кашида буданд. Яроқи дуруст ҳам, аслиҳаи дуруст ҳам надоштем. Сару либос набуд, маводи ғизоӣ набуд, касе маош намепурсид, унвон намепурсид. Бибинед, то дараҷаи соли 1997 қариб ки мо ягон каса мукофотҳои давлатӣ додагӣ нестем. Касе барқ намепурсид, газ намепурсид, маош намепурсид. Ҳама дар ваҳми ҷон буданд мардуми Тоҷикистон, ки оё зинда мемонем ё не. Вазъи бисёр мураккабу нооромии ҳарбию сиёсӣ, ки имрӯз минтақа ва ҷаҳонро фаро гирифтааст, инчунин то рафт вусъат пайдо кардани миқёси хатару таҳдидҳои муосир, аз ҷумла терроризму экстремизм, ҷиноятҳои киберӣ, қочоқи муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ тақозо менамояд, ки барои пурзур намудани иқтидори мудофиавии кишвар ва боз ҳам баланд бардоштани сатҳи омодабошии ҷанги ҷузу томои ҳарбӣ тадбирҳои иловагӣ андешид. Шукр намегӯем, ки мо тоҷикон давлати соҳибистиқлоли худро дорем. Аъзои тамоми созмонҳои ҷаҳонии байналмилалӣ ҳастем. Баробари абарқудратҳо дар ин созмонҳо як овоз дорем ва Тоҷикистонро имрӯз на ин ки мешиносанд, ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистонро ҷонибдорӣ мекунанд дар масъалаҳои глобалӣ, масъалаи об, масъалаи бисёр ҷиддии ҷаҳонӣ аст. Дар тамоми ҷаҳонӣ ташаббусҳои Тоҷикистон амалӣ шуда истодааст. Ин боиси ифтихор аст. Аз таърих мехонем қаҳрамониҳои Темурмалику, Восеи Муқаннаву дигар қаҳрамонҳои гузаштагӣ ҳимоя карда метавонад. Миллати тоҷик миллати фарҳангӣ аст, миллате ки ақл дорад, қалам дорад, таъриху тамаддуни бостонӣ дорад, миллате ки тамаддунофар аст, тамаддунсоз аст. Мо яроқи ҳастаӣ надорем. Хато карданд душманони миллати тоҷик. Тиру камон гирифта ба сари модари худ омаданд. Бузургии миллати тоҷик дар ваҳдат аст, дар сарҷамъии миллат аст, ки қудрат ва тавоноии ин аз яроқи ҳастаӣ бештар аст. Дар лаҳзаҳои ҳассос, замони бисёр хатарзо, пешгӯӣ нашаванда, замоне ки яроқношавӣ бо шитоб, ҷанги сард бо шиддат шурӯъ гаштааст ва идома дорад, тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, мо бояд муттаҳид бошем. Аз ҳар вақти дигар зирак бошем, дар ғафлат намонем. Фикри амнияти миллату давлати худро кунем. Иродаи қавӣ дар кор, нангу номус дар кор. Зиндагӣ ҳар хел мегузарад, нангу номус доштан дар кор. Ҷавононро тарбия кардан дар кор аст. Дар лаҳзаҳои душвортарин, вазминтарин дасти якдигарро гирифтан дар кор, кӯмак кардан дар кор. Тоҷикистон ватани ҳамаи мо аст. Ҳамаи мои шумо, кулли мардуми тоҷик, кулли шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳамин замони имрӯза ҳассостарин, вазминтарин дар ҳаёти инсоният мебошад. Вазъи зикршуда инчунин аз ҳар як хизматчии ҳарбӣ маҳорату малакаи муосири касбӣ, ҳисси баланди миллӣ, эҳсоси гарми ватандӯстӣ, садоқат ба ватан, давлат ва миллат, ифтихори ватандорӣ, ҷасорату далерӣ ва мардонагию фидокориро талаб мекунад. Аз ин лиҳоз роҳбарон ва ҳайати фармондеҳии қувваҳои мусаллаҳро зарур аст, ки ба масъалаи баланд бардоштани сатҳу сифати корҳои тарбиявӣ, омода намудани мутахассисони баландихтисоси ҳарбӣ, ҷобаҷогузории дурусти кадрҳо, дар рӯяи ватандӯстию худшиносӣ, ҳисси миллӣ ва инсондӯстию рафоқат тарбия кардани ҳайати шахсӣ эътибори боз ҳам бештар диҳад. Зеро Дар замони пурҳаводиси имрӯза танҳо кадрҳое метавонанд амнияти давлат ва суботи ҷомеаро таъмин намоянд, ки дорои донишҳои муосири ҳарбӣ ва сатҳи баланди касбият буда, технологияҳои навтариро аз худ карданд ва ватани худро сидқан дӯст медоранд. Аз ин рӯ бори дигар таъкид менамоям, ки дар сатҳи талаботи замона баромондани омодагии касбӣ ва тарбияи ҳайати шахсӣ вазифаи асосии ҳайати фармондеҳӣ ба ҳисоб меравад ва аз ҳар як роҳбару афсар масъулияти баланд ва донишу малакаи заруриро тақозо менамояд. Такроран хотирнишон менамоям, ки роҳбарону афсарон бояд ба сарбозон мисли фарзанди худ муносибат намоянд ва нисбат ба онҳо ғамхор бошанд. Шахсан ман ҳамчун сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ ҳар як сарбозро мисли фарзандони худ дӯст медорам ва ҳамеша кӯшиш мекунам, ки ба ҳамаи хизматчиёни ҳарбӣ ва дар навбати аввал барои сарбозон шароити беҳтарини хизмат ва зиндагӣ муҳайё карда шавад. Ман бар шумо, симои чеҳраи шумо толор нигоҳ мекунам, ифтихор мекунам. Он чизе ки ба дасти худ даст истодам, дӯст медорам. Ман доимо дар ҷаласаҳои ҳукумат, дар мулоқотот, дар ҷаласаҳои шӯрои амният бар роҳбарони вазорату сохторҳои қудратии қувваҳои мусаллаҳ, низомӣ, ҳифзи ҳуқуқ таъкид мекунам. Шароити сарбозоро хубтар кунед. Бародари манро 3 сол хизмат кард дар армия, сарҳадбон буд дар соли 60. Хоб, куштанд. Модари ман, падари ман чӣ гуна азоб кашидагиаст, ман шоҳид ҳастам. Ҳар як бутае ки оташ мегирад, аланга мезанад, месӯзад, вай бута худаш эҳсос мекунад, дигарон не. Шумо командир ҳаминро фаромӯш накунед. Шумо, мои шумоам фарзанд дорем. Дар ҷои ҳам афсармон, сарбозмон. Худатамон. Соати ки фарзанди худат дар ҳамонҷо хизмат мекунад. Дар пайи 30 сол ман шоҳид ҳастам. Чӣ гуна қаҳрамон ё сарбозҳои қаторӣ кардам. Нисбат ба 20 сол фарқ мекунад. Таъминот, сару либос, маош. 23 сомон мегирифтанд вазир. 7 сомон. Касе намегӯ ки ин кам аст. Агар мои шумо содиқона хизмат кунем ба миллат, ба ватани худ, амният, тинҷӣ, оромиро таъмин намоем, ҳар сол мисли соли гузашта рушди иқтисодӣ, тараққиёт, пешрафт ва даромади буҷетам бештар мешуд. Даромад ки шуд, 2 сол пайи ҳам, бинед, дар 2 сол 50% маоши хизматчиён баланд шуд. Дигар ки пеш аз ҳама мои шумо содиқ будан ҳамонда кор. Ба ватан, ба миллат, ба давлати худ, ба модари худ. Ватан модар мегӯем. Мои шумо, афсарон, дар ҳамин рӯя сарбозоро тарбия кунем. Вобаста ба ин мехоҳам масъалаи тарбияи ҳарбии ватандӯстӣ ва даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳро махсус хотиррасон намояд. Тавре ки аз таҳлилҳо бармеояд, солҳои охир дар баъзе вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат, аз ҷумла вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, гурӯҳи ноҳияҳои водии Рашт, шаҳрҳои Душанбе ва Исфара ва дигар шаҳру ноҳияҳо, маъракаи даъват ба хизмати ҳарбӣ дар муҳлатҳои кӯтоҳтарин, ҳатто дар муддати 1-2 рӯз ҷамъбаст карда мешавад. Дар робита ба ин таъкид менамоям, ки хизмат ба ватан, яъне хизмати ҳарбӣ, мактаби ҷавонмардӣ ва давраи ҳаматарафа обутоб ёфтани ҷавонон мебошад. Ҷавонмардоне ки хизмат мекунанд, баъдан оиладор мешаванд ё ки таҳсилу дигар бениҳоят дар зиндагӣ, оиладорӣ минбаъдаи зиндагӣ бисёр муҳим аст. Кам ба хатогиро. Ба қадри занам мерасад, ба қадри хизмати падару модарам мерасад. Фарзандои мансабдоро, пулдоро, оное ки намераванд, чӣ кор мекунанд? Олим шудааст, Ихтироъкор шудааст, донишманд шудааст, шоир шудааст, нависанда шудааст, чӣ шудааст? Ғайри проблема эҷод карда дигар чизе нест ба падару модар. Хизмат ба ватан модар қарзи фарзандии ҳар як ҷавон ба ҳисоб меравад. Бинобар ин ҳар як ҷавонар бояд қарзи худро дар назди ватан, давлат ва халқи Тоҷикистон иҷро намояд. Дар баробари ин таъкид месозам, ки асоси омодабошии ҳарбии қуввои мусаллаҳро риояи ҳатмӣ ва бешунучарои қонун ва оинномаҳои ҳарбӣ, тартибу интизом ва тарбияи дурусти ҳарбиву ватандӯстӣ дар байни ҳайати шахсӣ ташкил медиҳад. Илова бар ин, таҳаввулоту ҳодисаҳои солҳои охири ҷаҳон моро ҳушдор медиҳанд, ки ҷиҳати ба талаботи рӯз мутобиқ гардонидани сатҳи омодабошии қувваҳои мусаллаҳи худ ва таҳкими иқтидори мудофиавии мамлакат минбаъд низ тадбирҳои зарурӣ андешид. Ин амри заруриро ҳимояи истиқлолу озодӣ ва дахлнопазирии ҳудуди кишвар, таъмини амнияти давлат ва халқи тоҷик талаб менамояд. Бо дар назардошти ин зарурат дар паёми навбатии роҳбари давлат махсус таъкид гардид, ки ҳукумати мамлакат, вазорати мудофиа ва дигар сохторҳои низомӣ консепсияи мудофиаи миллиро таҳия ва пешниҳод намоянд. Ҳуҷҷати мазкур самтҳои асосии сиёсати мудофиавии мамлакатро муайян карда, дар баробари дигар чорабиниҳо инчунин тақвияти иқтидору имкониятҳои қувваҳои мусаллаҳ аз навсозӣ ва муҷаҳҳазгардонии онҳоро ҷиҳати мутобиқ намудан ба хусусияти таҳдиду хатарҳо ва вазъияти зуд тағйирёбандаи ҷаҳонии муосир дар бар мегирад. Ҳозирини гиромӣ, чунон ки зикр гардид, артиши миллии 30 сол қабл амалан дар ҷои холӣ таъсис додаи мо имрӯз ба як сохтори муназзам ва нерӯманду боэътимод табдил ёфтааст. Таи се даҳсолаи гузашта аз ҷониби ҳукумати мамлакат 10 қисми ҳарбӣ бо тамоми инфрасохтори зарурӣ, 24 комиссариати ҳарбии шаҳру ноҳияҳо ва зиёда аз 100 иншооти хизматрасонии нав сохта ва истифода супорида шуд. Дар ин давра ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди хизмат ва зиндагӣ барои қувваҳои мусаллаҳ, дигар сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат беш аз 2600 иншооту биноҳои нав бунёд карда ба истифода супорида шуданд. Худи ҳамин шабу рӯз барои танҳо қушунҳои сарҳадӣ зиёда аз 100 иншоот сохтмонаш рафта истодааст. Дидбонгоҳҳои сарҳадӣ ҳам барои афсаро, аҳли оилашон хонаи истиқоматӣ пеш набуд. Боз иншоотҳои дигаре аст, ки мо идома додан омодакор сол ба сол, ҳам барои хизмат, ҳам барои истироҳат, фароғат, ҳам оянда дар бораи таъмин бо хонаҳои истиқоматӣ барои афсарон. Ин ҳам кор карда истодем. Бо рушду пешрафти тараққиёти иқтисодии мамлакат оҳиста оҳиста ин мушкилиҳо ҳам паси сар мешавад. Ҳукумати мамлакат дастгирии молиявию иҷтимоии хизматчиёни ҳарбиро дар оянда низ идома дода, ҷиҳати беҳтар гардонидани шароити хизмат ва зиндагии ҳайати шахсӣ, баланд бардоштани сатҳи таъминоти иҷтимоӣ, пурзур намудани иқтидори мудофиавӣ, аз навсозии иқтидори техникӣ ва муҷаҳҳазгардонии қувваҳои мусаллаҳ тамоми чораҳои заруриро амалӣ мегардонад. Бовар дорам, ки ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат минбаъд низ рисолати муқаддас ва қарзи ҷавонмардии худ, ҳифзи амнияти давлату ҷомеа, зиндагии осоишта ва заҳмати созандаи мардуми Тоҷикистонро бо интизоми намунавӣ, донишу малакаи муосир, рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, иродаи мустаҳкам, садоқат ба ватан, давлат, халқи мамлакат ва касби бошарафи хеш сарбаландона иҷро менамояд. Ман ба далериву шуҷоат, ҳисси баланди миллӣ ва эҳсоси гарми ватандӯстию ватанпарастии афсарону сарбозони бонангу номуси ватан бовар дорам ва ба онҳо ифтихор мекунам. Бо эътимоди комил иброз медорам, ки афсарону сарбозони шуҷои қуввои мусаллаҳ ба савганди ҳарбии хеш минбаъд низ содиқ мемонанд. Рисолати фарзандии худро дар назди ватан, миллат ва давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон ҷавонмардона иҷро мекунанд ва ҳифзи истиқлолу озодии сарзамини аҷдодӣ, амният ва суботу оромии ҷомеаро бо ҳушёриву зиракӣ ва дар сатҳи баланди касбӣ таъмин мекунанд. Бори дигар тамоми ҳайати шахсии артиши миллӣ, дигар сохторҳои низомии мамлакат ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, инчунин шумо ҳозирини гиромиро ба ифтихори 30-юмин солгарди таъсисёбии артиши миллии Тоҷикистони соҳибистиқлол самимона табрик гуфта, ба ҳамаи шумо саломатию сарбаландӣ ва дар роҳи ҳифзи ватани маҳбубамон рӯҳи шикастнопазир ва иродаи қавӣ орзу менамоям. Ҷашн муборак бошад, ҳомиёни далеру шуҷои ватан!